мусаллам аст ки ғалладона ва лӯбиёгиҳо дар ҳаёти мардуми тоҷикистон нақши муҳимро мебозанд. аз рӯи ҳисоботи оморӣ зиёда аз 60% калорияи ғизои рӯзонаи аҳолӣ аз ҳисоби ғалладонагӣ ва лӯбиёдонагиҳо гирифта мешавад ки ин маълумот талаботи зиёдро барои ин зироатҳо нишон медиҳад. аз ҷумла зироатҳои лӯбиёдонагӣ хусусан мош манбаи муҳими сафедаи барои саломатии инсон зарурӣ ба ҳисоб мераванд. барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва ташаккули кишоварзӣ дар баробари мустаҳкам намудани заминаи моддиву техникии хоҷагиҳо инчунин такмили ихтисоси мутахассисон ва деҳқонон зарур аст. аз соли 2009 институти буғпарварии сабзавоткорӣ бо маркази байналмилалии сабзавоткорӣ зироатҳои сабзавоту полизӣ ҳамкорӣ карда истодааст. мош аз байни 10 намуди мошҳои ҳамкорие ки мо бо марказ мекардем, аз ҳамин 10 намуд мо 2 намуди моше интихоб кардем ки яке номаш марворид номгӯ шудааст, дуюмаш меҳрангез номгӯ шудагӣ. гуфтам мумкин ки ин нав дар тамоми минтақаи ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин ҷода ҳамасола аз тарафи як қатор ташкилотҳои байналмилалӣ, давлатӣ ва ҷамъиятӣ чораҳои махсус доир ба баландбардории таҷрибаву малакаи деҳқонон ва мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ташкил карда мешаванд. ин чорабиниҳо пеш аз ҳама барои деҳқонон хеле муфиданд, зеро имкон медиҳанд ки деҳқонон бо роҳҳои самаранок истифодабарии ҳар як қитъаи заминро омӯзанд. бо мақсади баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва пойдориву беҳтар намудани ҳосилхезии хок зарур аст ки усулҳои дурусти парвариши зироатҳо баромонда шаванд. бо ин мақсад бояд мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва деҳқонон дониши мукаммалу асосноки илмӣ ва малакаи бои истеҳсолӣ дошта бошанд. соли ҷорӣ дар ҳамкорӣ бо фермерони маҳаллӣ ва кооперативи хуф мо дар майдони зиёда аз 10 гектар мошҳои ояндадор ки барои ҷамъоварӣ ба техникаи кишоварзӣ нигаронӣ шуданд оғоз кардем. имрӯз мо ба кишоварзон тарзи ҷамъоварии мошро ба воситаи техникаи кишоварзӣ комбайн ва дигар техникае ки барои тоза кардан нигаронида шудааст нишон медиҳем. бартарии ин мошҳо назар ба мошҳои мавҷудае ки дар ҷумҳурии мо ҳаст аз он иборат аст ки дар вақти пухта расидан мошҳо дар замин намекафанд. хеле ки шумо дар майдон мебинед ба доруҳои кимиёвӣ ина ба дефолиантҳо мо обработка кардем ва барои ҷамъоварӣ бо комбайн нигаронида шудааст. яке аз омилҳои асосноки илмӣ ин бо зироатҳои лӯбиёдонагӣ махсусан мош бой гардонидани киштгардон мебошад, аммо дар аксари ҳолатҳо намудани навъҳои дилхоҳ ва норасоии тухмӣ садди роҳи парвариши зироати мош мегарданд. маълум аст ки парвариши дурусти зироати мош имкон медиҳад ки аҳолӣ бо моддаҳои ғизоии зарурӣ хусусан сафедаи комил ва аминокислотаҳо бо миқдори лозима таъмин гарданд. аз дигар тараф мош барои беҳтаргардии ҳосилхезии хок ва ғанигардии он аз нитроген нақши муҳим дорад. мошро ҳамчун зироати такрорӣ пас аз зироатҳои ғалладонагӣ, сабзавот ва дигар зироатҳо метавон кишт намуд. инчунин мошро пас аз зироатҳои гуногуни хоҷагии қишлоқ кишт кардан хуб аст. дар натиҷа ҳосилнокии онҳо баланд мешаванд. бо дастгирии ҳамин барнома мо кишти ҳамин моша ба селка кишт мекунем. бо дастгирии онҳо комбайн хати дарав мекунем ва бисёр як ҳосили хуби мош мерӯёнем. дар баробари дигар зироатҳо мо ҳамин соли чорум аст ки ҳамин моша таҷриба карда истем, бисёр як ҳосили хуб дода истодааст. барои ҳамин мо ба дигар деҳқонҳо тавсия метиҳем ки ҳамин кишти моша дар умуман ҷумҳурӣ бисёртар кишт кардан дар кор ва яке аз зироатҳои бисёр серғизо мебошад. мош зироати яксола мебошад. дар таркиби худ сафеда ва дигар моддаҳои ғизоӣ лозимаро дорад. ҳангоми ҳарорати хок ба 15 градус расидан ба кишти мош шурӯъ мекунанд.
одатан кишти тухмиро дар чуқурии 4-5 сантиметр мегузоранд. решаш пурқувват буда решачаҳои паҳлӯгии зиёд дорад. Танаш рост ва аз 20 то 150 сантиметр мешавад. давраи гулкунии зироати мош дар шароити Тоҷикистон дар моҳҳои июл ва август рост меояд ва давомнокии давраи нашъунамояш зиёда аз 90 рӯзро ташкил медиҳад. зироати мош ба ҳарорати ҳаво талаботи хоса дорад ва барои инкишофи мош аз 30 то 35 дараҷа гармӣ мусоид аст. дар ҳолати кам гаштани намӣ ва гарм шудани ҳарорати ҳаво резиши гулҳои мош мушоҳида мешавад. мош ҳосилнокии хокро баланд мекунад, зеро дар давраи нашъунамо дар решаҳои он бактерияҳои азотҷамъкунанда ҷамъ мешаванд. дар давраи нашъунамо дар шароити мусоид дар решаҳои он 200 килограмм азот дар 1 гектар ҷамъ мешавад. одатан мошро ҳамчун зироати такрорӣ пас аз гандуми тирамоҳӣ ва зироатҳои сабзавотӣ парвариш мекунанд. агар онро дар тобистон моҳи июн кишт кард, дар охири моҳи сентябр боз гандуми тирамоҳӣ метавон кошт. дар ин ҳолат гандум ҳосили фаровоне медиҳад. мош зироати хушктобовар мебошад ва обёрии зиёдро талаб намекунад. бо вуҷуди ин, агар дар давраҳои зарурии нашъунамо намнокии зарурии хобро нигоҳ дошт, метавон ҳосили хуб ба даст овард. дар давраи нашъунамо 2-3 маротиба обёрӣ мегузаронанд. дар бисёр кишварҳои дунё зироати мош нисбатан кам кишт карда мешавад ва ин зироат нисбати нахуд ва лӯбиё низ кам паҳн гаштааст. пас аз пухта расидани мош дар қитъаҳои начандон калон онро ба таври дастӣ ҷамъ мекунанд. пас аз он мошро дар давоми 2 ҳафта дар хирман дар ҷои хуби ҳаворас хушк мекунанд. аз ҷониби маркази байналмилалии сабзавоткорӣ навъҳои нави мошро барои навсанҷӣ ва парвариш ба Тоҷикистон пешниҳод карданд. навъҳои нав нишон дод, ки онҳо барои парвариш дар муҳлати баҳорона ва тобистона мусоид буда, дар муқоиса бо навъи маҳаллӣ ҳосили баланд медиҳанд. онҳо бутаи роструста дошта барои ҷамъоварии ҳосил қулай мебошанд. мошро инчунин ҳамчун нурии минералии сабз метавон истифода бурд. дар давраи сабзиши растанӣ дар решаҳо бактерияҳои азотҷамъкунанда ташаккул меёбанд. анбӯҳи сабзи растанӣ метавонад ҳамчун нурии минералӣ хизмат намояд. барои шудгор растании мош, ки дар шохаҳояш навдон ташаккул меёбанд, истифода карда мешаванд. навъҳои нави мош бо бутаи роструста ва донаи калон имкон медиҳад, ки истеҳсоли мош дар асоси саноатӣ ташкил карда шавад. дар майдонҳои калон мошро бо комбайн меғундоранд. дар Ҳиндустон ва Австралия мошро бо комбайнҳои махсус ҷамъоварӣ менамоянд. аз сабаби набудани чунин комбайнҳои махсус, мошро метавон бо комбайни класс ҷамъоварӣ намуд. дар баробари ин баландӣ гирифтани поя ва механизми гузарониши донро танзим кард, то донҳои мош майда карда нашаванд. чандин сол боз сару кор дорем ба деҳқонӣ. имсол мошкориро сар кардем. соли якуме ки мошкорӣ содем, шоҳиди зинда ки дидӣ содем чӣ хел мана ҳосил дорад. барои кишгардон бисёр дар замин фоидаи калон дорад. дар таркиби дони мош микроэлементҳои магний, калсий, мис, рӯҳ ва витаминҳои гурӯҳи Б мавҷуд мебошанд, ки барои саломатии инсон аҳамияти муҳим доранд. дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон хӯрокҳои гуногуне омода мекунанд, ки маҳсулоти асосии он аз дони мош иборат мебошад. ҳамчунин дони мошро дар омода намудани дигар хӯрокҳо низ илова мекунанд ва ё дони мошро орд карда истифода мебаранд. илми тибби имрӯза истеъмоли мошро барои инсоният пешниҳод менамояд. аз рӯи пешниҳоди маҷаллаи кимиё, истеъмоли мош инсонро аз як қатор касалиҳо эмин нигоҳ медорад. дар байни зироатҳои лӯбиёдонагӣ мош яке аз зироатҳои тезҳазмшаванда ба ҳисоб меравад. маҳсулоти мош дар бозори ҷаҳонӣ серталаб аст. вобаста ба ин, барои истеҳсоли навъҳои нави маҳсулотҳо аз донаи мош, моши тозакардашуда, моши зард, орд аз мош, крахмал ва дигар навъҳои маҳсулот, ки арзиши иловагии маҳсулотро баланд карда даромаднокии истеҳсолотро таъмин мекунад, имкониятҳо фароҳам меоянд.